ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Ҳисор дар ҳавои софу беғубори рӯзҳои фараҳбахши баҳорӣ бо шукӯҳу шаомати хоса дар сатҳи баланди ташкиливу фарҳангӣ таҷлил карда шуд. дар ин чорабинии илона намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва дигар меҳмонон ширкат варзида иштирокдорони ин базми бошукӯҳи ҷамшедиро ба фарорасии оғози соли нави аҷдодӣ Наврӯзи оламафрӯз табрик гуфтанд. зикр гардид ки Наврӯз ба дил қувва, нерӯ, зиёи нав бахшида мардумро ба тозакорӣ, меҳнати софдилона, дӯстдории обу хоки ҳамин сарзамин ҳидоят мекунад. ҳамчунин аз ҷониби меҳнаткашони ҳамаи деҳаҳо ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ намоиши ҳунарҳои мардумӣ ташкил карда шуд. бо омода кардани таомҳои миллӣ, овехтани шиёру овезаҳо, оростани хони наврӯзӣ ки иборат аз ҳафсину ҳафшин аст, бори дигар собит намуданд ки Тоҷикистон ватани аслии Наврӯз буда мардуми фарҳангдӯсташ расму оинаҳои гузаштагони худро пос ва зинда медоранд. дар ҳақиқат Наврӯз бо ҳама ҳусни табииву заминиаш намунаи як фарҳангу тамаддуни олӣ ба ҳисоб рафта, аз давраҳои дерин барои муҳаббату самимият ва ҳамдигарфаҳмиву ваҳдати байни инсонҳо заминаи беҳтарини маънавӣ фароҳам овардааст. мутрибону хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва сокини ҷамоати деҳоти Навобод бо барномаи фарҳангӣ иборат аз рақсу сурудҳо баромад карда хотири ҳозиринро болида гардониданд. бояд гуфт ки ҷашни байналмилалии Наврӯзро ҳамасола сокинони ин гӯшаи кишвар дар сатҳи баланд истиқбол мегиранд. имсол низ дар баробари намоиши ҳунарҳои миллӣ, шеъру таронахонӣ намуда чорабиниҳои гуногуни дигарро низ вобаста ба ҷашни Наврӯз баргузор намуданд.